студияи Симо тақдим мекунад. منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم ننالم از گران باری نپرسم از کسی یاری نگیرم قامتم را خم وطن دارم نگیرم قامتم را خم وطن دارم ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری بدردی جانی خود مرهم وطن دارم بدردی جانی خود مرهم وطن دارم نشانی من سرودش در زبانی من بابامم جلوگر پرچم وطن دارم بابامم جلوگر پرچم وطن دارم پای سرسبزی. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу насиҳат ҳастед. аз мо ки пурсен, алҳамдулиллоҳ мо ҳам созем, соғ саломат ба ватан расидам. дӯстони азиз, 1.5 сутка шидай ман ҳоли хуб нарафтам. даву този документом қатиям, документора ҳамара супориданиям, ҳамара ҷамъ кардам. ай ҳар ҷо справкаву доверенность гирифтам, ай нотариус. анай пага насиб боша сайре мерам, загранои фарзандома месупорам. 30 иншааллоҳ сини вахш мерем. деҷа боша ману очам рӯи молхарӣ омадем. ана очам қатӣ камтар хостам баҳри шумо навор кунам. дӯстони азиз, иҷа бозори моҳай. дар ин 3 сол хело навигариҳо шидай дар бозормон. дӯстони азиз, беҳад борои хушрӯ, ҷоҳои хушрӯ, магазинҳои фасон, хонаҳои фасон сохтам. беҳад мада маъқул шид дар ин 3 сол. 1-2 румол гирифтам барои хидмат, румолҳои новинка. деҷа боша камтара камбудӣ барои хидмат, барои фарзандома ва ҷиян. ман фақат дар телефон дида будам. ҷиянам дар як падаркаш гирифтам. саҳарӣ соати 5 дамо аэропорт буромадем ва соати 7 хона расидем. беҳад фарзандом хурсанд. хоста будам онҷа дар 1-3 соат хоб кунам. хоб карда нашид. рафтам айдуми документом. ҳамин рӯз нав ина симкарта харидам. дӯстони азиз, беҳад симкартаҳо қимат ва барои як моҳ шида ина қариб 200 сомон расход кардам барои симкарта. фарзандом қатӣ имрӯз хела гаштем, бозорда будем, ҳар чизакшон гирифтам, хурсанд шидан. ай ба ҳар ҳол модарай, ҷои модара ягон кас гирифтан наметавонад. ҳамин рӯз хостам анақати фарзандом дар берун будам навор кунам. рости телефонам ки симкарта надошт ва аёдам буромада дар хона беҳад ҷоҳои хушрӯ буд. хостам баҳри шумо навор кунам.
леки телефон аёдам буромадай. Даиҷа боша ман очам кабучӣ харидаистем. Рости акрушкаи ватана ёд кардам. Барои ҳамин оча ман гуфтам биёин ҳеҷ чизе намераса бигирем ки акрушкам кунем. Беҳад ёд кардам. Бодрингош беҳад бамазза. Клубнико 25 сомонай килош. Леки вахшда қайсингулам клубника мешинонам мефурӯшанд 5 сомонӣ ҳай. Ана дар бозори мо 25 сомон будай килош. Пага насиб кардаги боша бо ана ифтор мекунем. Тайёрӣ барои ифтор рӯзи 29 ифтор мекунем. Барои ҳамин саҳри қати барвақт мерам, паспортҳои кӯдакома месупорам ва баҳри шумо навор мекунем. Ина и духтарма ман куча намондам, қар када ина қати ман гап намезана, гирия када ховай. О даи гӯшои чапарчупурут эй Ганҷинаҷон, Ганҷина, ин фелои қаркунӣ ира бинену духтаро ина гапа гӯш намекуна. Хай майли агани ман Россия мерам Ганҷина. Бачаи ман дар кӯча буд, юпи хурдай лавоша сирх када омадай. Ина як хилигани дига ҳай. Салом. Ассалом. Гулакои очама бине дига ҷон наёфтиян дар боло мондиян. Че бача? Лах шидай. Онем булум таи бачаи хушлу. Чанқа гул парваридиян ё то омадани мара. Чом биё? Хамяка гули. Чо почу? Мана махатичамо. Дипломои бачаҷон май ифтихорнома. Ина дипломош, медалош. Машаллоҳ. Ина иҷа 5 этажаи хонаи мо. Ина очам дар поён кӯдако бозӣ доранд. Ҳама иҷо сабз. Хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. Давлениҳои модара чейн кардаистад. ин бачаи мара намедонам чун духтур мешавад. Чанд будай шуме? 140 И баланда ё ки паст? Мишад.